муноқишаи ҷавондухтарон ба ҷинояти одамкушӣ анҷом ёфт. ҷавондухтар ҳамқадаи худро бо истифода аз табар ба ҳалокат расонид. Бери рафтум, табара овардим. Гуфтум ина агар як бор бо сари мара вайрон кунӣ, ба худо гуфтум мезанам. Ва яке бо қурачапак кард. Хестим рафтум, тавар қадид. Сараш дазадим. кордзании ҷавонон дар заминаи баҳси қарзӣ. Мақсад хеле камтар метарсонам гуфтум. Даромадам ҳамин комча. авонфиреб худро корманди корхонаҳои тиҷоратӣ муаррифӣ карду беш аз 1 миллион сомонии шаҳрвандонро аз они худ кард. ба боварии мардум баромада борони фиреб аз онҳо сум гирифтам, аз он ҷумла султонзода муавинатаи 300 000, самандар ва гангина 270 000 ва дигарон. дар умум зиёдат зарари ман аз 1 миллион зиёд мебошад. ҳабҳои синтетикӣ аз муомилот боз дошта шуданд. ин ва дигар хабару гузоришҳо дар нашри навбатии барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ.